дуруди бепоён подписчикои канали ман. Имрӯз ман аввалан ба ҳамаи шумо саломатӣ мехоҳам, умри дароз, умедворам ки хуб ҳастед. Имрӯз ман аз бананҳое ки вайрон шудагӣ буданд, яъне ки то ҳадди имкон хӯрданашон мумкин аст, ҳамо вайро реза карда, тоза карда ба воситаи блендер, фарқ надорад, шумо метавонед ҳамихе ранги пюре кунед ва бе тухм инам хеле печенье пухтам. Нигоҳ кунем, як намуд хамира яка фигуроша ҳархела кардем. Иша ба шакар кардем, рушта иша бешакар, дарунашта камтар шакар дорад. дӯстони азиз, акнун бо мо бошед то ба охири ролик тамошо кунем. кадбонҳои азизи канали ман, як бори дигар салом алейкум. Барои тайёр кардани печени бо банани пусида, яъне бананҳое ки вайрон шуданд, ина бананҳои мо камтар равған мегирем, хоен маска, орда на глаз ма мондагим, бояд як стакан орд гире, бо мебинед. Ина шакарам на глаз озе як стаканвори. И блендера шумо метавонед бе блендер ба миксер аввал бананози тоза мекунем, мешӯем, мегирем ва бо блендер то чӣ мекунем майда. Шумо метавонед ба қошуқ, ба миксер майда кунед. рафтем акар. подписчикои канали ма, мо ина бананои вайрон шудагиро ҳамаро намхе тоза кардем, блендерда меандозем. Агар блендер надошта боше, метавонед ба даст, ба вилка вай майдаш кунед. Хай ман ки блендер дорам, бо кора осонтар мекунам. дӯстои азиз, озӣ мо дар блендер ина мо ҳама майда мекунем. Мо имрӯз печени бананӣ пухтастем, то ба охир мо мебошад. кадбонҳои азиз, тавре дидед мо банана инаҳа да блендер шумо метавонед лад занед, ба даст кунед. Ака чӣ кор мекунем? Остаҳа мо хамири бетухмона ҳозир мекунем. Нигоҳ кунед, кам кам, бисёр надӯзе. нигоҳ кунед, ҳатман риоя кунед. анака ортона, нигоҳ кунед, як стакан, як ним стакан орд, анака мекове. нигоҳ кунед. дӯстои азиз, чӣ қадр аккурат накардан дар коре ки шутоби печени шумо чӣ қадр бамаза шавад. И печени парҳезиам гӯя мешавад, яъне ки маскав тухм надорад. хоҳе маска медозед. нигоҳ кунед. мо ҳозир руған меандозем. дӯстои азиз, ҳозир ҳамихе ба ҳамин тарз кам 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 андохта бояд мо ҳама инро бикоем. руған дорем, руғани обычный. нигоҳ кунед, яъне ки ба ҷои маска акли шакара мерезем. кам. нигоҳ кунед. шумо метавонед ба миксер лад занед, мавда ба даст осон. хушро нигоҳ кунед. ин хамири печен бисёр бамазаи бадан. банан худаш бамаза. ана акам боқимонда банана мерезем. банан монадиро чӣ хушрӯшид. ай банан шумо метавонед ҳар чӣ пази аладиву маладиву дигару дигар. нигоҳ кунед. нигоҳ кунед. дӯстои азиз, ҳозир ба ҳамин тарз ман хамир мекунам. хамири печени ордкати. нигоҳ мекунед, хамир то бояд ранги хеле мулоимак боша. фаҳмиден? ҳозир ман хамир мекунам, бо давомша бинед. дӯстони азиз, амаки даҳанша мепӯшем. хамири мо шуд. дидена хамир на сустаю, на сахт. як тарафта мегузорем. места 15 дақиқа. бо у тарафша тамошо кунед чӣ кор мекунед. то ин вақта духовкаро 150 градус мемонем. дӯстони азиз, қариб 20-25 дақиқа гузашт. инаҳа хамири печени мо шуд. ҳозир мо чӣ кор мекунем? инаҳа листа тӯна кардем, средний огонь да, яъне мелнада. ҳозир мо ира мегирем, печин мекунем дастмокати. нигоҳ кунед. тавре дидед хамири печени мо шуд. печени банан. нигоҳ кунед. шумо метавонед ки вай кунед ягон фигурни чиётон кати бирене ки ман хеле дӯст медорам. нигоҳ кунед. инам хеле мемонем. ман хеле печин мекунам. болошта баъд камтар шакар мелезе ё какао, шакархӯта вобаста. ана ҳамихе ҳозир мечинем. дӯстои азиз,
момо бошед. розе. дӯстони азиз, печени банании мо тайёр шуд. тавре дида истода, иша шакар кардем болоша, иша ҳичи накардем, иша ҳамихе. Шумо метавонед сахарнаи пудра канед, бисёрам ба маззаш просто супере. дӯстони азиз, пушаймон намешавед, дар комментария баъд нависед. дар ҳамин ҷо бо шумо хайру хуш мекунем. худованд нигаҳбонатон.